салом алейкум бо мардуми тоҷик, бо бародарони муҳоҷир, дар ки ҷое бошед зинда бошед. ҳамин навори гирифтаи мо имрӯз ба хотири блогерои тоҷик, блогерои шайтони тоҷик, блогерое ки хуни муҳоҷироро хӯрдан, блогерое ки як гап нашидааст дар экрани телефоншу сразу номри Сбербанк ба тоиқа вақтаву ай муҳоҷиро фақат талаб мекарде ки 100 сумай, 50 сумай, 500 сумай, 1000 сумай бигзароне ки фалони дар фалон ҷо фалон хел шидааст. Не ки шумо хуни миллата хӯрде, хуни бачаҳое ки дар муҳоҷирӣ ҳастанд хӯрдешу. имрӯз бачаҳои муҳоҷир дар қади раҳ зиндагӣ доранд. имрӯз ай кор задагӣ сир мукардагиянд. имрӯз мо дар қади раҳ зиндагӣ мекунем. як блогер ба қадри мо намераса. мо дар вокзало ховем. бачаҳои тоҷик дар вокзал хованд. бачаҳои тоҷикҳоро ай вокзал задагӣ сир кардагиянд дар беруно хованд. имрӯз дар гиҷои блогерои тоҷик, дар гиҷои имрӯз ки хомӯши мирдагие. барои чира ки имрӯз як ҷо намешав як картана муне кинев сум ҷамъ кине ай тоҷикистон ай дигар ҷо вай мо бачаҳои муҳоҷира роҳӣ кине. барои чӣ намекуне? барои чӣ наметуне ки як общежита ҷамъ кине сум ба як общежита снимат кине бачаҳоро бале дар общежит мунета ки зиндагӣ кинанд. 2 моҳа суми общежита дода наметуне. 8 сол 10 сол мешавад ки шумо хуни моро хӯрдесте, хуни мо муҳоҷироро хӯрдесте. имрӯз мо муҳоҷиро дар қади раҳ бесоҳибем. имрӯз муҳоҷирои мо барои як бридай нами як лави нун мо муҳтоҷем. мо бесоҳиб мондагием. 3 ҳафта мешавад ки мо дар карантинем, касе моро намепурса ки шумо чӣ кор мекунед, дар гиҷое чӣ ҳол доре. имина ман ба блогерои тоҷика гуфтаниям. мо блогерои тоҷика гуфтаниям. ва ягон касига кор надорам. шумо тоҷико то динара суми муҳоҷироро ҷамъ карде бурде дар Бангладеш мардуми мусулмона ёрдам карде. барои чира ки имрӯз наметуне ки муҳоҷирои худтуна ёрдам куне. барои чира? барои як занак 1 миллион сума ҷамъ карда тунисте сума байни хиту гум карде. барои чира ки имрӯз шумо наметуне ки як муҳоҷира ақалланаш 10 каса ҷо куне. барои чира? барои чи муҳоҷирора бо дигар муҳоҷиро ёрдам кардаистанд? шумо ёрдам намекуне. шумо ки буде хиту? як бор бесте 10 сол ақиби хиту нигаҳ куне ки буде? ай вақте ки блогер шиде суми муҳоҷира ҷамъ карде гирифте ки шиде? имрӯз мере дар сар як стол мешине 10-20 блогер дар Тоҷикистон ид ва ид ҷанг бахеливу душманиву ана ҳамаи гапи шапошап ид ва ид. имрӯз ӯ рӯз нест. мо мирдестем. мо имрӯз намрем пигаҳ мемрем. мо вазъият мубадай дар Москва. мо вазъият мубадай дар ҳама шаҳрҳои Россия, не только дар Москва. ман ин ай Москва нестам. ман ай дигар шаҳрам. ман ай Челябинск област, ай город Магнитогорск. фаҳмидӣ? шумо имрӯз барои чум кардам конкуренсия, барои дигар коро время ёфте, сум ёфте, мардума фан карда билет мефурӯше, зиндагии худтуна бояд яхеле пеш куне. ид бояд ай ид зоид боше. ид ай ид бояд ки яхеле куне ки ятад ламборҷин харид бояд тегад бояд як чизи гап харе. не ки мо муҳоҷиро дар азоб гирифторем. мо муҳоҷиро суми квартира пулӣ надорем. мо муҳоҷиро намедунем чӣ кор кунем гиҷо бирем. моро раҳи ватанму рӯстай. мо ғариб будем. ҳозир мурдоҳои мо ғариб шидагиянд. ҳозир мо худмо ғариб шидагием. мо ҳозир бечора шидагием. имрӯз ба ҳеҷ киса дар кор нестем. мо то динара дар кор будем. ҳар як тайти номри телефон мегузошти дар экрани телефонот, картаи Сбербанк мегзаронди дар телефонот, мегуфте ки бародарои аҳли ислом ҳамин хел бигзароне. шумо мегзаронде, шумо кор мекарде, шумо дар Тоҷикистон мебурде бай бевазанакора хуна рост мекарде. имрӯз барои чира ки ҳар як муҳоҷир зори як сумай як тайти намехезе ёрдам намекуне. кадамед мана чизе гуфтанӣ боши агар дар тайни ҳамин ана видеои ман бинавис. ман шуморо бо ҳоли видео обращение мекунам барои шумо. ман мебинам ки бо шумо чӣ хел дар ҳамин видеообращении ман реаксия доре, мана чӣ мегӣ.
رحمت کنه پدر عزت امانه، رحمت کنه پدر او دیگریشه نومش فراموش کنم. فهمیدی؟ با همین برادرانی هست کافیر بدبختایی که حقارت میکنن. مردن تو به کی یا مردکی که شب خواه نیست روز خواه نیست میخیزه غم ملت هم میخوره در پای کار بره یک از کارتشکا میگیره، یک از پیاز میگیره، یک از سبزی میگیره میبره در و در خونه مردم میسپره. چه خیلی هست نیست یکی شغالای ما گرفتگی رفتگیان امروز تیما نمینن برای مهاجرا. یگان گپ نیست زندگی خطو تنجه آرامه. ای شما خواهش میکنم کدومی که نمرای تلفن عزت امان میدونه بای من روان کنه. باقی در امان خدا باشه. خداوند کریم هر یک مهاجری که در مهاجرت است پروردگار نگهبانش باشه. خداوند کریم ای بلاهای زمین و آسمانی هر یک تای ما و شما را نگهدار باشه. حاضی ما نون نخورده استیم، حاضی ما خون خورده استیم، حاضی ما نمیدونم من چیکار کنم که جا برم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.